ангура нигаҳ кунед, ранги игрушка пластмассияи чӣ хел хушрӯ аҷоиб. парника хам хел ана айшон мекунам. инаи баргора мегирем. инаира ҷавоное ки зиёдатӣ баромадаgan ино нав хомток мегӯям. хеле хомтоки кариси парник. лишниша мегирем, нодаркориша ина масалан нодаркора ина мегирем. ҳозир дар ҳами кандани ҳами навдоҳои ҳами ток карес омад нишон дод. хай раҳи осон шуда ӯ тез кор мекунад. ха нишон дод ки мо ҳам кори худмонро кардем. ана хандид окей гуфтам он рафт. ха фарқаш чия? Кор пеш рава. ана чӣ хеле меканиш, чӣ хеле мебриш фарқ надорад. муҳим кор пеш брава шид. хуб на хуб инаи ҷошамо намерасем. инаи ҷошам намерасем. фақат аями сим исшамо мегирем. навдое ки зиёдатиян амнора мегирем мепартоем. ина масалан зиёдатиро мегирем мепартоем. меҷашта масалан зиёдатия мегирем мепартоем. хуб ина инаи зиёдатия ина мегирем мепартоем. иша мегирем мепартоем. хай имрӯз да $100 корям хеле хомтокунӣ будааст. хомток кардисем. бега насиб карда боша худованд. мерем ана $100 мона мегирем мерем. хуб бинандаҳои азиз, инам хеле коро дар ана Корея. ҳозир мегӯян сезони пиёз ҳам аст. баъд сезони ангур дар парника. хай бо далша бо мебинем ку чӣ гап мешавад. хуб ина хеле пришибка вай кардагем. ҳар яктаи нами навдоҳоро бо пришибка кати мо мечинем. ина хеле пришибка мегирем. масалан нами навдара пост мекунем. хуб пришибка кати мечинем. хайку нами ҳозир навбати бо пришибка шидагай. пришибка дорем мечинемшон.